намозов ҷамшед баъд ҳамун ки камтаршинос хесабаб гуфт баъд маро айдеона хона оварда дар хона баста рости гап ки духтара ки будам ота очам бисёр эҳтиётом мекардам аму соли касал шудам дар ҳамун деона хона хоҳом кардам ота очама намемондан гирья мекардам ота очам ки як бор бимонениш мегуфт намешава ҳоли баъд ами намозов ҷамшед қати гап карда чин кардан баъд рости гап оварда дар хона баъд хушрӯ табобатам кардан ами ба ёдам ҳастай ами шифонера ҳуҷ мекардам иста мемондам ота мегуфт бале ота муаллими чӣ буд муаллим буд бале духтари мазурай нағз кардӣ не и буфет намешава иҷа мегуфтам ҳуҷ мекардам иҷа мемондам ҳозир фикр мекунам ки ҳуҷ мекард қатима ӯ ки буд ма ҳозир наметавонам ҳуҷ карда 3 килора ҳоҷ ҳуҷ карда наметавонам ами вақте ки ҳушам рафт дар ҳамун дар найчи оварданам 3 сол пас ба худ омадам анамида мумкин чанд бор бедор шидам ки дар балнисаем ана падару модарам мега ки мотира фақат дар ҳамунҷо табобат кардем бача хеле одаме ки маҳкамадаи вай маҳкам хел рафтем дидем ҳолатша рости гап ягон сухан назад кадимо сухан нагуфт камкам таи чашм тарафи манами чапнима тарафаш вай кабурча буд вай зери лағат буд гирифтагӣ мумкин бошад баром ки вай бисёри одамо бисёр гир карда буд рост гап тазар ӯ ҳолатҳорам пай набурдему лекин ман ҳис кардам ки ҳақиқатан вай чӣ кардагиам баъд манами торои гӯшаш зеленка кардагӣ буд зеленка айду тараф манам мумкин ура амбар қати вай чӣ кидагиан ягон хеле вай барои допрос вай пурсиш мезанан мепурсан албат ягон вай чӣ мекунам хавки задаям да мисол мезанам вай хавкам задаям ҳамки ҳис кардам ягон озодӣ набуд ягон вай ҳеҷ чиз мо худо нигаҳ кун хита нигоҳ кун ихир гӯш кун худоро ёд кун агар шикоят кунем бо уҷа даст ямудай ки охир баъд гуфтани мо бо зиёдтар бо агар як сухани зиёдӣ бугӯй бо уҷа дигар хелай